омори тозаи вазорати тандурустӣ 29 фавт ва 907 мубталои коронавирус дар Тоҷикистон. вазорати тандурустӣ иттилоъ медиҳад, ки то имрӯз 14 майи соли равон дар муассисаҳои табобатии кишвар 4299 нафар зери назорати табибон қарор дошта, дар шабонарӯзи охир 403 нафар пас аз шифо ёфтан аз беморхонаҳо мураххас шуданд. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ, давоми 24 соати гузашта дар Тоҷикистон 106 ҳолати нави сироятёбӣ аз нави коронавируси COVID-19 ба қайд гирифта шуда, 6 нафар бар асари ин беморӣ ҷони худро аз даст додааст. ҳамин тавр, шумораи умумии гирифторони коронавирус дар Тоҷикистон ба 909 нафар расиду теъдоди ҷонбохтагон ба 29 аст. то 14 майи соли равон дар муассисаҳои табобатии кишвар 4299 нафар зери назорати табибон қарор дошта, дар як шабонарӯзи охир 403 нафар пас аз шифо ёфтан аз муассисаҳои тандурустӣ ба хонаҳояшон ҷавоб дода шуданд, омадааст дар хабарнома. то рӯзи 14 май дар ҷаҳон 4 миллион 452 ҳазору 820 нафар гирифтори коронавируси нави COVID-19 шуда, 298 ҳазору 737 нафар бар асари он фавтиданд. ҳамин замон 1 миллион 675 ҳазору 935 нафар гирифторони ин беморӣ шифо ёфтанд. манбаъ афзуда, ки ҳукумати Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ айни замон ҷиҳати пешгирӣ ва табобати коронавируси нави COVID-19 тамоми тадбир ва чораҳои заруриро амалӣ намуда истоданд. вазорат аз тамоми сокинони кишвар даъват кардааст, ки ҷиҳати пешгирии сирояти мазкур пеш аз ҳама қоидаҳои беҳдошти шахсиро қатъиян риоя намоянд.